Як сухани вай кунам, як рақси зебо кардан. Мо ҳам ҳис кардем, ки ҳамин шахсое ки рақс кардан, духтаре ки рақс кардан, ҳамашон як талант доштем. Ҳамин чиз ман ҳайрон шудам. Офарин барои рақсшон, офарин. Дуюм, он чизе ки ман мехоҳам, мана ин бародари эронзамин ҳаминҷо ташриф овардан, мана ин се оғо. Эрон Тоҷикистон аст, Тоҷикистон Эрон аст. Мо як нажод, як забон, як халқ, як тамаддун. Ҳеҷ гоҳ Тоҷикистон ҷудо нест ё Эрон ҷудо нест. Хуш омадед ба Тоҷикистон. Он чизе ки ман мехостам, хайкунам, аъзои ҳамин табибои халқи, гиёҳшинос, ман гиёҳшинос нестам, ҳамин табиат мекунад моро табобат. Тамоми чиз, дору аз табиат гирифта шуда. Ҳамин ҳозир ман ҳаминҷо равед, ҳамин қопҳо, ҳамин дигар чиз, дигар чиз, ҳамон ҳамаш дору будааст. Ҳамон табиб Синои бузург ҳам аз ҳамин кор сар карданд, аз гиёҳшиносӣ, аз гиёҳдонӣ. Яке аз вориси Сино. Хай, ман як вақт як шеър навиштагӣ будам, рости гап, ҳозир хотирам нест, тамоми биёба ҳаст, дар бораи кас шеър навиштагӣ будам. Бигзор ҳамин умри акои мо 100 сол зиёдтар умр бинанд. Худашон код мондагӣ ки 100 сол умр бинанд, иншоалло мебинанд, иншоалло мебинанд. Дигарам илоҳим 100 сол умр бинанд. Шумо ҳам ҳамин дастгирӣ кунед, 100 бидуред. Илоҳим 100 бидуред, умри дароз бинеду, ҳамин муаррифгари ҳамин миллат бидед, муаррифгари ҳамин миллат монеду, бо оянда бо шогирдотон муаррифгар шаванд.